шароити таҳсил барои донишҷӯён дар донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон ба номи С.Айнӣ боз ҳам беҳтару хубтар шуд. дар соли нави таҳсили 2023-2024 симхонаҳои ин муассисаи олии таълимӣ бо мизу курсиҳои нав таъмин гардиданд. боиси зикр аст ки мизу курсиҳо дар парки технологии донишгоҳи омӯзгорӣ бо тарҳи гуногун истеҳсол гардиданд. ин парки технологии дар назди Донишгоҳи давлатии омӯзгории тоҷикистон соли 2015 таъсис ёфтааст, вале фаъолияташ чандон назаррас набуд. дар доираи ташаббусҳои роҳбарияти донишгоҳ дар самти мутобиқ намудан ва тибқи талаботи замони муосир ба роҳ мондани фаъолияти муассисаҳои илмӣ ва таҳсилоти олӣ бори нахуст дар ин донишгоҳ истеҳсоли мизу курсиҳои замонавӣ ба роҳ монда шуд. фаъолияти парки технологӣ тавсия ёфт ва аввалин шуда дар миёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ истеҳсоли мизу курсиҳоро барои синфхонаҳои таълимии донишгоҳ ба роҳ монд ва боиси хушнудист ки ҳамин фаъолияти парки технологӣ сабаб шуд ки мизу курсиҳое ки ҳанӯз аз соли 1931 дар донишгоҳ истифода мешуданд давра ба давра иваз карда шавад. бояд гуфт ки имрӯз самти фаъолияти ин парки технологӣ ба беҳтар гардонидани кори таълиму тарбият дар донишгоҳ нигаронида шуда, танҳо барои пешбурди корҳои хоҷагии донишгоҳ ба роҳ монда шудааст. то имрӯз қисми зиёди симхонаҳои таълимӣ, факултетҳо ва литсеи назди донишгоҳ низ бо курсиҳои истеҳсол намудаи донишгоҳ таъмин карда шудаанд. риёсати донишгоҳ тасмим гирифтааст ки то оғози соли нави таҳсил симхонаҳои таълимӣ, факултетҳои педагогика, география ва забон ва адабиёти русро пурра бо мизу курсиҳои нав таъмин намояд. дар баробари ин донишгоҳи давлатии омӯзгорӣ ба 4 мактаби миёнаи умумӣ, чанд шаҳру ноҳияи ҷумҳурӣ низ ҳамчун кӯмак мизу курсиҳои истеҳсол намудаи парки технологиро тақдим намудааст.